салом духтарои аҳли гурӯҳ, ҳама кас асози нағзен, хуш омаден ба группаи дузандагӣ. Духтарои хушрӯ, аввали дарси мо, аки дарсам нест бигем, просто ман шумо дози мефаҳмонам ки чиҳо дар кораи оянда барои духтани шумо дар дарсо барои ёд гирифтан. Духтаро, чӣ тайёр мекунед? Нахе дублирин дар кораи шумо да? Клеюши дублирин материалияй. Сиё сафедуш ҳаста, ина тарафш клей дора, тарафш материал. Ина сафедушам ҳамихелай, да сафедушка клейш наметова, но ирам клей дора. Барои да паплино ҳозир, ҳамия мечаспонанд да вилюро, да помбалхо, осон меша духтантон. Духтаро, мисол ҷадвал, сантиметр, дафтар. Мана барои ҳози пеш ёд гирифтам, барои шумо давоз фаҳмодан албомни лист тайёр кардам. Манам хе булавки ёд тайёр кардагиам. Милки. И ман намихе клеюши паутинка, духтаро. Клеевой паутинка. Сиё сафедуш ҳаста ирам. Бисёр ҷора шумо ба ҳами клей мекунед. Хай и рости гап барои нигинатрошӣ. Баъд қайчи. Тамом. Ҳами чиз мода дар корай. Баъд барои духтан, духтаро, кирта материалои нав дар кор нест. Киртои кӯҳна, мисол паплинои кӯҳна ҳозираш да мо кокетка тайёр мекунем. Кокеткао да шумо бояд аввал дастотонро рост кунед. Материалои нав дар кор нестай. Киртои пештаратон кӯҳно ҳаста, паплино аҳаваё использоват мекунем. Аҳаваёро пользоват кардан дар корай.